мегӯяд вақте пайғамбармон хонаи Фотима духтараш омад, маҳбубтарини духтари пайғамбармон Фотима буд дар байни 4 духтараш. зеро аз сафар меомад, аввал хонаи Фотима метромад, баъди масҷид аввал хонаи Фотима. мегӯяд меомад аз пешонӣ, аз рухсорои Фотима буса мекард. як рӯз омад, мегӯяд ки ҳазрати Алӣ нест. гуфт дар куҷо аст? гуфт Алӣ. гуфт кана байни ва байнаҳу шайъун, байни ману байни Алӣ як андакак як муомилаи нодуруст гузашт. чикор кард? гуфт хориҷ шуд аз хона. пайғамбар дигар аз ҳоли Фотима напурсид. давид омад ки ҳазрати Алӣ дар даруни масҷид болои хок да хобай. гуфт қум ё Абу Туроб, бихез, е касе ки дар хок огӯштаи ҳамун лақаби Абу Туроба аз ҳамин ҷа ҳазрати Алӣ гирифт. мега вақте ин сухана гуфт, хезон овардаш ба хонара. ҳазрати Фотимаи духтари пайғамбар вақте ҳоли пайғамбара дид, гуфт падар, гуфт шумо мақсад як чиза фаҳмем, пеш аз оне ки Алӣ аз хона мерафт, ман гирди ӯ чарх мезадам, ман аз ӯ бахшиш пурсидам, ин озан бо ризогии дил аз хона берун шид. пайғамбар гуфт Фотима, қасам ба бузургии Худо, агар Алӣ аз ту норизо бошаду ту дар ҳамин соат аз дунё бигзарӣ, ман падари ту ҳам бошум, ман пайғамбари охирузамонам ки бошум, ман ҷанозаи туро намехонам.